Барои гузаштани граница аз Москва то Қазоқистон компания мо барои шумо. Компания мо шуморо бурда соқу саломат ва меоранд. Мошинои замонавӣ дорои Wi-Fi бепул. Хуби компания дар он аст, ки шуморо барои гирифтани ҳуҷҷатҳо ҳам кӯмак мекунад. Шахсое ки айноми канали Беминнат гап зананд, 500 рубл скидка, номерош дар рӯи экран, ҳатман занг занед. Opel Vectra 2T соли бароришаш 2002 сол, мотор ДВД, коробка автомат, бензин, мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 53 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 918 18 66 61, номерои Тоҷикистона. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад, метавонед занг занед. Боз як Opel Astra G фурӯшӣ, соли бароришаш 1999, мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 33 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 939 38 22 22, номерои Тоҷикистона. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зананд. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Боз як Opel 2T фурӯшӣ, соли бароришаш 1996, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 25 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 988 07 88 49, номерои Тоҷикистона. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зананд. ВАЗ 2110, соли бароришаш 2007 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархи 16 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 944 37 14, номерои Тоҷикистона. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Opel Astra 8, соли бароришаш 2007 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 45 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 988 92 61 61, номерои Тоҷикистона. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Якчанд бародаро хостанд, ки мо Дайву Матиза ба навор бигирем. Ина кофтем ба нархи арзон. Соли бароришаш 1999, мотор 08, коробкаш механик, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 9500 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 919 33 93 05, номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг зада ва харидорӣ кунед. Лайкам мемонем ва видеоро то охир тамошо мекунем. Марҳамат, боз як Opel 2T фурӯшӣ, соли бароришаш 1996, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 12 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 915 80 90 66, номерои Тоҷикистона. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, метавонед занг занед. Дайва Леганзе, соли бароришаш 1996, мотор 08, коробка автомат, бензини холӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 15 000 сомонӣ, номерош барои занг задан плюс 992 904 49 46 48, номерои Тоҷикистона. Шахсое ки харидоранд, метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Дайва Некси, соли бароришаш 1997, мотор 1.6, коробка механик, газ, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархи 16 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 907 00 64 38. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Nissan Maxima фурӯшӣ, соли бароришаш 2002 сол, мотор 2, коробка автомат, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 26500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 909 19 09 53. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Opel Hatchback, соли бароришаш 1993, мотор 1.6, коробка механик, бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархи 16 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 918 40 23 11. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг заданд. Opel Zafira, соли бароришаш 1999, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 33500 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 934 57 32 33. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Mercedes-Benz, соли бароришаш 1994, мотор 1.8, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 25 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 976 33 34. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Opel Hatchback, соли бароришаш 1996, мотор 1.6, коробка механик, газ бензин. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 21 000 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 915 35 07 19. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Метавонед занг занед. Ба хоҳиши якчанд подписчико хостанд, ки ман ВАЗ 2199-ро ба навор бигирам. Ина марҳамат, соли бароришаш 2004 сол, мотор 1.6, коробка механик, бензини холӣ. Мошин дар Душанбе қарор дорад. Нархаш 13700 сомонӣ. Номерош барои занг задан плюс 992 939 30 04. Номерои Тоҷикистонанд. Шахсое ки харидоранд метавонанд занг зада ва харидорӣ кунанд. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.